Мошино дар фурӯш ҳастанд. Кадоме харидор бошад, марҳамат, бародари азиз. Инстаграм ҳаст, Ютуб да ҳастем. Номери телефон плюс номери Тоҷикистон плюс 992 014 28 16 16, плюс 992 014 28 16 16. Хулас, бародари азиз, ҳозир Toyota Avalon ҳастай, Toyota Camry ҳастай, мошино Camry се ҳастай, панҷ кадагиам бо ҳастай, Camry се SK ҳастай. Хулас, любой мошине ки шумо мехоҳем, меёбем. То BMW ҳастай, Hyundai Sonata, Hyundai Elantra ҳастай. Сафарби аломат, алейкум ассалом, алейкум ассалом, салому алейкум. Як бор апа, хоҳаро, ҳама каса хоҳиш мекунам, медонед, просто рӯи экрана ду се бор биза, лайк мешавад, ду бор биза, лайк мешавад. Лайк биҷақин, суҳбат кунем, хуб хуб мешавад. Алейкум ассалом, Сафарби, созин хубе, иншоалло. Бародар азим, лайк ҷақинам гирем, така мекунем, пеш рафтан мегирем. Чида дар Телеграм ҷавоб наметиҳем? Дар Телеграм кай навиште ки ҷавоб надодам? Салому алейкум ҳаматон, ассалому алейкум, бародари азиз. Алҳамдулилла, соз хуб, сози хубе, саломатӣ хуб, бародари азиз. Ман ҳам навиштам, ҷавоб де. Кай навиштен, намедонам. Салому алейкум, Дубай дар кор ҳаст, бародар? Не, бародари азиз, дар инҷа кор нест. Бародар, ай теҷаки, ай куҷош мешавам? Ай Қурғон мешавам, бародари азиз. Бародаро, ҳамин 10 нафар, 10-та лайк, просто экран ду бор бизанед, тамом, лайк мешавад худаш. Просто экран, просто ду бор биҷиқ экран, лайк мешавад. Просто лайк ягон сум, ягон чиз намедиҳам, просто одам зиёд мешавам. Хел ай шумо хоҳиш. Раҳмат, саломати дунё охират бошӣ, бародар. Гап нест, бародари азиз. Дубайда кор, кор ҳаст, кор нест, яъне кор ҳаст, бародари азиз. Коре ҳаст ки мисол ойлӣ ки метата, туғрӣ намегирад, ба хотире ки Дубайда ҳама чиз қимата. Ҳамин рӯз ҳамин хелавон кӣ буд, нафаҳмидам. Тай 15-16 нафар одам шуд. Просто лайк ду бор экрана бизанед, одам зиёд мешавад. Лайк меҷафтан, чи биҷиқин, одамо зиёд мешавад, пас суҳбат мекунем. Ойлик 700 доллар, 800 доллар. Мақсади гап, одами усто иҷа фақат як коре, бародари азиз. Устои мошин бошӣ, меёбӣ ҷои кор, кори хуб, ойлики хубам меёбӣ. Мақсади гап, то ҳазору якним ҳазор доллар, 1800 то қариб 2000 доллар кор мекунӣ. Ҳамин устои хуби мошин бошӣ, кори хуб меёбӣ дар иҷа, зеро ки иҷа ҳамин ҷои мошин бизнес, ҷои ҳамин мошина. Мисол ки мошина кор боша битонӣ, беҳтарин ҷой. Ҳамин минимум 1,5 ҳазор доллар зиёд кор мекунӣ, устои мошини конкретный бошӣ. Ба хотири, бародари азиз, иҷа қимате, квартираш қимате, хӯрданиш қимате, раҳпулиш қимате, бародари, ҳама иҷа қимате. Ба ҳамин хотир иҷа пули калон, оили калон мегирӣ ки ба покрывать кунад. Я бачо, просто рӯи экран ягон кор, просто ду бор бизанед, лайк мешавад. Телеграмда бисёриёт менависем, мегӯянд смс зиёди баде, мумкин надида бошум. То 50 000 чӣ хели мошин мегирам, братам? Агар 50 000 сомон бугӯй, намегирӣ, бародари азиз. Мерседес сечка чанд сумай, ҳоҷӣ? Мерседес сечка несте, бародарҷон, дар иҷа. Мерседесҳои наве, бародари азиз, айда 1014 боло мерседес меояд иҷа. Ба хотири чи айда 1014 боло меояд? Ба хотире ки Растамошки Тоҷикистон намешавад. Алейкум басалом моҳича. Баъд чӣ хелиш мекунем бизнеса? Барорез бача ягон кадоме ки сум дора, метавонад ки бизнес кунад. Кадоме ки, мақсади гап, допустим, 10 000 доллар, 20 000 доллар, 30 000 доллар дора, метавонад ки бизнес кунад. Қатъи мо ҳамкорӣ мекунад. Мо ҷа мошин мехарем, роиш мекунем. Мисол, ё ки мошинш ҳамҷа мехарем, савдом, савдо, ҳамон бизнеси, мисоли гап, фоидаша 50 на 50 хати шикор мекунем. Кадоми сум дора, метавонад дар мақсад мо муроҷиат кунем, пулаш қати бизнес мекунем, мақсад пулша пеш мебарем. Ка дар Москваи, не, дар хеди Дубай, моҳича дар Дубай. Мақсади гап, метавонем ки бизнестона пеш бибарем, пултона. Мисоли гап, бисёри одамои пул доранд, ҳам пулаш ховай, метавонем ки ҳам пула. Лексуси 350 гибрид то чанд сума мегирӣ, ака? Савка.ру. 350 гибрид 300 мешава, намешава 350, бачаоча. Лексуси с мегӯи хида, эв с кадагиай, с мегӯи хида, бародари, с 300 мешавад. С 350 гибрид намешавад, бародарҷон, с 300 мешавад. Агар ки чӣ ном дорад, Лексуси RX бугӯ, агар RX, мақсад аки пешагӣ, бародарҷон, ҳеҷ гуфта наметавонам. Мисоли гап, ин мошина меёвам, ман, мисоли гап, ин мошина меёвам дар 10 000 доллар, меёвам, уша меёвам дар 11 000, уша меёвам дар 9000 доллар. Ака, Россия нафори, дигар кор. Россия, Россия, як чи мегӯм, Россия ҷои хуба, ҷои бад нест, ҳеҷ вақт чӣ намекунам. Ҳамин қаша як чиз мана маъқул аст, ки мақсад инсон қадр надорад дар Россия одам. Именно мардуми тоҷик, узбек, қирғиз, ҳамин мардуми Средний Азия дар Россия қадр надорад. Ҳамин чиз мада маъқул аст. Ин иҷа меои, одам буданта ҳис мекунӣ, қадр буданта ҳис мекунӣ. Иҷа меои, мисол, агар медри қачон муомилаҳошонро ҳис мекунӣ. Просто ӯ тарафо мераи дохил. Ина, мисоли гап, як чи мегӯм, ина, мисол, подъезда мефурам, мераем, кунами ҳинду вай банг дига намедонам, то мисол хати салом алейк мекунанд, хати чӣ мекунанд, рост мегӯяд, ки ҳурмат, эҳтиром нест. Мақсад, хати чӣ хел бигӯм, намешинос, намедонӣ ки чи дар ин подъезд зиндагӣ мекунӣ, мефурӣ, салом алейкум мекунад, кайфа ҳал ҳал мегӯяд. Ҳамин хамисо кунад, мақсад, хуб ҳастӣ, саломатӣ, мақсад, ҳамин кайфа ҳал мегӯяд, алҳамдулиллаҳ мегӯ, меравӣ. Ё ки туро мегӯӣ, салом алейкум, кайфа ҳал мегӯӣ, алҳамдулиллаҳ, шукр мегӯяд. Мақсад и чие ки мақсади ҳурмати инсония, утро мепурсад, утро мепурсад. Баъд иҷа чие ки мақсад, каждый поворот масҷидай, каждый намоз мебини одаморо, каждый ҳурмат бисёре дар иҷа. Чӣ хел, мисол, русои Россия равам, москвичоша, мисоли гап, Россия дар Москва дар даже тихтихкиб мега, намедонам, дар даруд маҳкам мекунад. Иҷа чӣ мушкил, чия чи, ҳамаш, мисол гап, одаман иҷада. Ё урусоро ганда бад мебинам, беҳад бад мебинам ё урусоро. Ба ҳамин хотир именно мо мардуми моро бисёр дӯст медорам, ба хотире ки ҳамзабоншонем. Мақсад, дар инҷа бисёр афғона, дигаре дигар, на, мисол, покистониам ё тоҷикиро медонанд, бисёр миллатҳо уже тоҷикиро медонанд дар инҷа. Форсӣ бигем, форсиро бисёриҳо медонанд уже. Мақсад, хубе дар инҷа. Кухнида чи, акаҳо, бираҷон, кухни дар инҷа ёнбош, кухнида чақчақ када, чайкават када. Ҳамхел дар Москва ҳасте, барои дуист як колай пепси боле. Мақсад, бародари азиз, ҳам бижир каналка худам поделиться кунамира. Мақсад, касе дар чӣ мошине дар кора, бародари азиз, ман номром ҳамҷа мемонам, дар WhatsApp банависен, чӣ намуд мошине ки шумо дар кора, меёбем. То Lexus RX нагуфти нақша, бираҷон, бо гуфтесам ки намедонам, бародари азиз, наизус ман намедонам, ки ҳамон мошин чӣ қадар сум мешавад. Бо гуфтесам, мошин аз состояниш мешавад. Мошин сафед қимати қимата, сиёҳ бо камтар, бо дигар рангош боша, бо арзонтар, мисол, алюминий цвет боша, бо дигар, бо кабуд боша, бо дигар арзона. Мисол дигар, ҳама сафеди, сафедаш қиматтар. Мақсад чия, бародари азиз, ки харидоро бошед, дар WhatsApp банависед, мо мошина меёвем, қати соҳиби мошин нарх мекунем, договор мекунем, мегӯем: бародар, ин нархе, ҳаққи хизмати ман ин қадар мешавад, мехарам, роиш мекунам Тоҷикистон, чени 20-25 Тоҷикистон мешавад. Гуфтесам, мисол дигар, ми мошина меёвам 10 000 доллар, уша биём 9500 доллар, уша биём 11 000 доллар. Мақсад, инҷа разница чия? Мошин средний ш ай 10 то 11 ҳазор доллара мумкин биёвед. Ҳар хеле, бародарҷон. Ана нигоҳ кун, бародар, чӣ гап мегӯм. Мисоли гап, як чита мегӯм, бародар, 11 ҳазор аст, 12 ҳазор доллар аст, ҳар хеле ранг. Мисоли гап, мекунаш гап мегӯм, бародари азиз, ай пробег ш фарқ мекунад, ай свежий мошин фарқ мекунад, ай состояние мошин, задагӣ не, задагие камтар, мисол, ҳама разница мекунад. Мисоли гап, бародари азиз, ба ҳамин хотир кадомеда ки хеле ради интерес бошем, бародари, ман ҳар як видеомда комментария ссылка и Телеграм мемонам. Бидонед, Телеграм ҳар рӯз 10 видео, 20 видео мепартом. Ҳар рӯз дар Телеграм мошина видеоша мепартом, суратша мепартом, нархи навоша менависем, кадом сола. Мақсад, интересова дорем, Телеграм дорем, Телеграм дор. Хайри моҷиде ки ҳафтсада чандта уже подписчик шудагия, ҳафтсада чанд подписчик шудагия уже. Мисол, ҳар рӯза дар уҷа мепартом. Мақсад, бидонем, ҳамуҷа ҳаст нархи наво. Ва кадоме ки уже сумма тайёра, бародарҷон, марҳамат, бинавиза Ватсап. Просто ради интерес, бародар, дорӣ, дар ҳам группа дорӣ, ради интерес вақти марам наги. Бисёр тоҷика мехел: «Ака, фалон мошин дар кора», мега. Мерай, барои рӯз та мегзаронӣ, мошина меёвӣ. Бори холам қати маслиҳат кунам, бобим биёя, момоам биёя, тағоим биёя, бори маслиҳат кунем, ба зангат мезанем, мега. Ҷон, алейкум салом. Мақсади гап ки ҳама одам харидор нест, баҳона мекунад. Ба як хеле ҳуи хеле ба худ дар чио ма дидагиам, да ҳами мошин мегам, мошина сурат мегири, съёмка мекунӣ, роиш мекунӣ, мегирад, дар историяш мемонад, мега: «Мошин харидистам ай Дубай». Мақсад, руша сиёҳ мекунам, просто дар байни ҷурӯҳош, дар байни хеш бидонам, ки ма ай Дубай мошин заказ кистам. Просто дурӯғ дар кор нест. Ҳамин мардаки мошин харӣ, мо ҳам дар хизмат, мо ҳам мегӯем, ки як тоҷики мо мошин бихара. Алҳамдулилло, хуб ҳастам, шумо хуб, саломатӣ хуб аст, иншоалло. Мақсад, ами конкретный сум дорӣ, конкретный ҷои харидорӣ, бинавис, мо мошини хуб. Ҳеҷ вақт ман намегӯм, ки мисол, ман мошини хуб мефурӯшам, ту мебинӣ, бо як каси дигара совет метиҳӣ. Ҳеҷ вақт ман намехоҳам, ки клиентои ман бигрезам, бираванд ҳеҷа. Мисол дигар, ман як мошини хуб мефурӯшам, мумкин ки ҳамо як одам, 10 одам беда бо совет бита. Чӯ када, алҳамдулилло, ҳеҷ не, бародари азиз. Теро барои кор, ака, гап нест. Аллоҳ аз шумо розӣ бошад, Заминаҷон. Аллоҳ ҳаматон барори кор, бародар. Просто ду бор биҷиқен коммент, мисол, ҳам лайк бишава, мардум зиёд. Просто экрани худ ду бор бизанед, тамом. Лайк бизанед, осон шуд, ду бор бизанед. Чӣ мошине? Мошин Тойота Авалон ҳай, Тойота Камри ҳай, Камри се, чор, панҷ, шаш, Витсам ёфтам, Камри панҷ, шаш, японкаам ёфтам. Бо чи ай? Мерседесо, БМВо, любой намуд мошина меёфтам, бародари азиз. Не ки хоҳиш мекунам, ба хотири Худо, ҳами дурӯғ нашавад. Ҳами мошин дори, конкретно биё. Не, ака, ман ба 20-уми ҳамин моҳи рафтаниам, ай ТҶК гирифтаниам. Бародарҷон, хеле медонӣ, ин ихтиёр дар Тоҷикистон мегирӣ, эҷа мегирӣ. Фақат эҷа ман як плюс шам мегӯм, бародари азиз, ду плюс бигӯм, ятане ду плюсаш: мошин свежая. Мисол, Тоҷикистон чанд соло ҳай мекунам, баъд масалан ҳамин мошин бисёраш ҳамин хела намефурӯшад дига, ба мефурӯшад. Иҷа мошин свежая, якум дар ҳамин Европа гаштаги, дар иҷа рай ранг, мисоли гап, ранги Тоҷикистон хеле қишлоқ қишлоқу, мисоли гап, рай санг панг, мошин афгор нест. Якум плюсаш ки мошин свежая. Дуюм плюсаш мошин не, мошин то, мисол гап, 100 000 сомон да мехарӣ, мебариш, метуни мошин. Любой мошине ки ман роитон мекунам, нархи худаш не, любой мошине ки ман роитон мекунам, ай 10 то 20 ҳазор сомон метавонӣ ки фоида кунӣ. Любой мошин и ҷавоб мемонда, савол ҷавоб бо дар коша қатъи маслиҳат мекунем, бугун ки ман мефурӯшам, бо рекламаш мекунем. Алейкум вассалом, алейкум вассалом. Наличка ҳаст. Россия растаможка дора? Россия растаможка, бародарҷон, мошинои нав меша, гуфтестам. Ба як гап яки иншолло бо пага аниқ мекунем, нашо ками видео мекунем. Барои ки Россия ба як гуфти фаҳмидем, мекунем, ки 2020 растаможка мекунад, поёноша намекарда будааст. Ну, аниқша бо пага мекунем, иншоаллоҳ, видео мекунем бо ҳамунҷа, ки мақсад, растаможка Россия кадом солай, точный ҳам солша пага, иншоалло, Худо хоҳад. Ҳастанд одамои Россия, ҳастанд одамои Ӯзбекистон, Қирғизистон, ҳичора. Пага, иншоалло, чун маслиҳат мекунем, кадом соло мешавад, ман видео мекунам, ки хай Тоҷикистон 2014 ҳай. Мисол, ҳамин видеода ман ҳама мегӯям, ки кадом соло, ками давлату дар ҳамин соло растаможка мешавад, поён намегирам. Барои одамам гуфтам. Гуфт ки ай Россия 2020 боло растамошна мекунад. 19, 18, 17 намекунад. Мегам намедонам ки хай ишам ки бо Аллоҳ медонам. Яки пага иншоалло қашан суҳбат мекунем. Точниша мегум то. Бародари азиз, ҳеҷ чиз, просто лайк бошад, одам зиёд нагӯ, 15-16 одам меша, бо кам меша. Просто медроян, мегӯян меравам, медроян, мегӯян меравам. Просто биҷа лайк зиёд шава, ҳам қабул хуб ёри пешравӣ. Масалан, чӣ намуд мошине ки бо меомад, бародари азиз, мо мемонем, шумо мехарем, любой чар, як моҳ, ду моҳ, се моҳае ки ҳамон нархи худат харидагӣ 10 то 15 то 20 ҳазор сомона смело мефурӯшиша зиёдтар. Ба хотире ки мошине ки ман мехарам, барои шумо роҳӣ мекунам, бародари азиз, дар Тоҷикистон несте он нарх, ин намеёби он нарх. Биёвиям, агар биёвиям, ну грубо бигирем, мошин мусрай. Алейкум. Ҷумъахоном кор буд. Хуби ман Ҷумъахон, алҳамдулиллоҳ, хубам акаҷон. Кадом Ҷумъахон? Ҷумъахон Зарифов. Ҷумъахон, Ҷумъахон, Ҷумъахон. Фамилията рости гап, бародарҷон, ҳамкурсам, ҳамсинфам хеле Ҷумъахон. Кадом Ҷумъахон бачаҳо? Алҳамдулиллоҳ, хубам, хеле сози бародарҷон, хуби иншоаллоҳ. Мақсад дигар бародари азиз як чие ки ҳама вақт пешравӣ кунем, сум донед, ҳамин як чие фаромӯш накунед ки дигар бериск соҳиби ягон чиз риск кунед, кор кунед, бизнес кунед. То кай мо Россия мерем, то кай мо Россия азоб мекашем, ҳамон азоб мекашем, пула ҷамъ мекунем, як бизнес ки пеш барем. Дигар шарт нест ки мо 20 сол Россия бирем, 20 сол стройка кор кунем. Шарт нест ки мо Россия бирем, 20 сол бирем дар ҷо грузчи кор кунем. Ҳеҷ чиз шарт нест. Аллоҳ мегӯяд ақл додам, ақла кор фармон, пеш барам. Додарам пештон омад бидак. Додарам пештон омада бидак. Дар киҷо бародарҷон Ҷумъахон, бародари азиз? Кадом додару чӣ ном дора бародар? Дар киҷо омад? Дубайда пешмон омада буд. Ка Ҷумъахон додар киҷо омад? Рости хеле гуфта Фирӯз. Фирӯз, Фирӯз, Фирӯз. Ки бошад рости? Хеле хушрӯтар фаҳмам. Ферма. Фирмаи чӣ бародарҷон? Рости нафаҳмидам бародари азиз, хеле хубтар фаҳмам бародарҷон. Мақсад бародари азиз, кадомед ки сум дорем, алейкум басалом, алейкум басалом. Кадомед ки сум доред бародари азиз, натарс, бизнес пеш бибар, кор кунед. То кай мо муҳоҷир мешем, то кай мо хеле азоб мекашем, не ки ман хотир бародари азиз, ҳозир якта мошини Элантра, Хундай Элантра, мошина Москва биёр, сразу мехарам. Руслан бародарҷон, намешавад ки ман ҷавро бихарам, дар роҳи кунам, рафта дар рафта мегӯям ки не, хеле чиз нест. Владимир област худут фирма. Фаҳмидам бародарҷон, фирмаи хуб бугӯ. Сози бародари азиз, хуби, саломатӣ хуба. Кор боро хуб, зиндагиё хуба бародарҷон. Владимирская област бугӯ. Руслан бародарҷон, хеле намешавад. Ту пешакӣ мо пула мегирем, мошина роид мекунем. Хеле намешавад ки мо мошина бихарем, бигирем, аҷа Россия роид кунем, ту мераи бугӯи ман намегирам ша. Ин хеле чиз нест бародар. Пули мошинта роид мекунӣ, тамом, раҳпулиша наметӣ, тамом, пула роид мекунӣ, мерам мераса, мераи мошина мебинӣ, раҳпуля метӣ, мошинта мегирӣ, мегирай бародарҷон. Дар пайи зиндагӣ, дар пайи ризқи рӯзӣ хеле намешавад ки мо ҷа мошина бихарем ва роид кунем ва дар оҷа. Ман мегирам яке сум. Бародари азиз, бо мегӯм, хоҳӣ видеовизу, ака мара тамоми ҳамин маҳаллами муҳоҷир мешиносам. Ман ягон гуфта гапом, ӯ ҷойи дар мард нест, рафтани мо шарт нест. Значит, ту марди, эфирта тамошо дорем. Лоиқшқа. Лайкошқа дигар нест, шербача. Аллоҳи меҳрубон нигаҳбон бошад. Яке сума рӯӣ кунам, баъд фиреб мешавад. Бародари азиз, охи ту ягон гурӯҳ ки одамонро намебинӣ, намедонӣ. Бародари азиз, Руслан, хоҳӣ паспорт ман, хоҳӣ хел биё ҳамин мара чине ки тамоми ҳам марди муҳоҷир, хайри муҳоҷир ки тамоми дунё мешиносам. Занг занам ка Бародарҷон, дар ҳамон номерои пешинаам ва Телеграм дар WhatsApp кор намекунад. Ба худи WhatsApp заблокировать кардан, дига баъди ҳамин дига ростига ном ҳеҷ кас восстановить кардан. Москва Яндексе шиносо занг задем, имрӯз пагай мепагай дига пишам нагашт. Рости WhatsApp нав шудагӣ. Мақсад бародари азиз як чие ки Телеграм номрома бигӯ охи бародарҷон, плюс 992 Тоҷикистонай 014 28 16 16 014 28 16 16 дар ҳамин WhatsApp бинавид. Шербачам лайка бизанем охи. Боз якта хундаи Элантра ёфтагим бародари азиз, беҳад нархш осон, арзон мега, осон мего, арзон мега. Тоҷикистон дар равон кардан ин чиз беҳад хуб. Ба хотире ки ман сомон чизе дидесмон, через сомонтоҷӣ бигем, бигем тамошо мекунем, нархи наворам чӣ мекунем, беҳад арзон гуфтаистаиша. То Тоҷикистона арзон. Барои ӯ состояние хундаи ӯ хундаи Элантра Тоҷикистон дар мебинӣ гапа қимата. Салом алейкум. Toyota Camry 2014 чанд ҳазор рубле мешавад? Я ками диёсура кай сабра ҷо оварда. Задам мегирем агар. Ёфт мегирем, фикрам хайри. Toyota Camry чанд бародарҷон, Toyota Camry чанд дар кор айта? Camry 3, 4, 5, 6 кадом Camry? Баъд Россия растамошка намешавад бози, гу пага аниқш мекунем бародари азиз. Ба худи Россия мегӯянд ай 2020 боло мешавад растамошка. Як бори дига 014 28 16 16 номрои Тоҷикистон ай. Ба плюс 992 биза 014 28 16 16. Дар ҳамон WhatsApp бинавид, ки занг наза бародарҷон, баъди эфир гап мезанем. Бинавис, ман ҷумъахонам бугу тамом. Мақсад бародари азиз як читон мегӯм, як читон мехоҳам бугум. Ҳама вақт ҳаракат ба пеш кунем. 4 Camry 4 бародарҷон Тоҷикистон роиш мекунем. Россия намешавад, ба хотире ки Россия растамошка фикрам ки намешавад. Camry 4 меёвем то бародарҷон. Меёвем бародари азиз, без проблема меёвем. Дар WhatsApp бинавис номерои Тоҷикистон 992 қати 014 014 28 16 16. Нами видеои охир ма бибинед, охири он видеоро бибинед. Номерои WhatsApp маст, нами сайтам бибинед, охири он видео ма бибинед, номерои хир ма WhatsApp да бинависед. Мақсад бародари азиз як читон мегӯм. Ҳамҷа номерро бинавис ки ҷумъахон матра модератор мемонам, бинавис номерро ҳамҷа доз намемонам та. Боз ин аз дача ина модератор мемонам, бинавис ҳам номерро ва плюс 990 матра чӣ кунам? 014 плюс 990 кун 014 28 16 16 хуб бинавис. Ман ҳамҷа чӣ кунам? Закрепить кунам. Мақсад бародари азиз як чие ки чӣ намуд мошине ки меёвем, бо мегӯм ки назар ба Тоҷикистон 2 плюс дора арзон и свежий мошина. Тоҷикистон дар мисол намегӯм намеёвем, ҳамон нарх меёвем мошини. Мақсад дига мехоҳ ранг кардагиам бигем, шпакилов ранг кардагиам тамом. Алейкум салом Муҳаммад бародари азиз, алейкум салом. Мақсад хеле бигем маскировка кардагиам, ёрон ту намедон мефурӯшӣ. Масалан ба ҷои мошина хеле кашидаги пиздец кардагиам. Ба ҳамин хотир мошина ки Аллоҳ шояд қати бародарон ҷо ҳастем кор мекунем. Ҳоҷи салом алейкум, алейкум салом, алейкум салом. Аллоҳ шояд қати ҳамҷо бародарон қати кор мекунем, як кас ҷой нанависта, як кас нависта инҷа. Ана мақсад қати бародарон кор мекунем инҷа. Чанд мошин шид ба хиёл рӯй мекунам. Ҳамҷо хичон мехарам барои Тоҷикистон бизнес. Чанд таша Аллоҳ шояд болои ҳамон чӣ мекард. Куҷо дака? Ҳамҷо бонаш, хуб пеш давом мекунам шояд. Ҳамҷо бонаш. Мегиреш. Берун дар куҷо дар мусо? Берун дар дар Фарада. Намедонам, мош мегирам, меёрам портфелаш. Не, бараш дам, ма фурӯшгоҳ меёрам, мегирам ара шаб. Ассалому алайкум, шумо чӣ кор мекунед? Ҳамаша хуб ҳаст? Хуб аст иншоаллоҳ. Алҳамдулиллоҳ, алҳамдулиллоҳ, созу хубам. Шайх, я мошини Opel Vectra дар кора нест, браҷон, ҷо Opel, Opel ҷо вообще нест, бародарон. Нашуд Opel нест, ҷо бародарон. Я мошини Camry 3, 4, 5, 6, Toyota, любой намуд, Mercedes аст, BMW аст. Ассалому алайкум. Касоли хубед? Хубед? О мезанам. Қад о мехӯрам мегӯм. Инҷо ой хайрия оварда мекардани дуэс. Як биста. Дуе, дуе. Хӯрок хуб ака? Ҳа? Хӯрок хуб охи? Камнамои дигар. Не, ҳастам ку. Да чӣ? Шир. Мақсад бародарои азиз, ҷа оқило нестанд. Ай Германия мошини Мерседес. Ка дар куҷои ҳозир дар Дубаем, браҷон, ай Дубай рӯй мекунем мо, брат. Ҳозир иншоалло суҳбат кестем ай тарафи Япония, Корея, онҷо одамо қати ҳамкорӣ мехоҳем мекунем. Иншоалло ба хости Аллоҳи меҳрубон мехоҳем ки ҳамкорӣ кунем қати ҳамво. Чӣ хеле ҳамкорӣ? Масалан, о мошина ҷа мехарам, мо дар рӯй мекунем видеоша, мо реклама мекунем. Мақсад чанд арзони як ҷое боша. Мошин 5000 доллар дар Дубай. У пеш бигӯ чаккада биё, поин дом биё бигӯ. Хеле ход кардӣ. Хеле ход кардӣ. Исади омадӣ. Кадем ки чӣ фаҳмидӣ ки акс акс гуфтагием. Чӣ кардӣ? Я Карола як ё ду ҳаст бародар. Не Карола як ё ду солҳои поёнам ку. Карола се боло бародарҷон. Салому алейкум браҷон, сози хуби? Алҳамдулилла хуб. Шумо сози хубе Мансур бародарҷон? Каролаи се, Каролаи чор, панҷ, шаш, як ду уже дар солҳои поёнам ку бародарҷон. 2008, 2007, 10, 11 растамошка намешавам бародар. Фақат чӣ мошине ки мегӯян ай 14 боло бигем, ба хотир роиш мекунӣ, проблема нест. Любой мошин роӣ мекунӣ 2014 поён. Не ки мерад Тоҷикистон гирифташ наметонӣ. Душанбе регарда маҳкамаш мекунам места. Карола се чанд сум бародарҷон? Карола се ана чӣ хел бигӯм? Оз якта Карола се СК аста, СК. Рости гап точно сумша намедонам. WhatsApp-да бинавис. Ма бо съёмка пиёнкош мекунам, пага мерам маслиҳатш мекунам. Оза намерам? Мерава. Не, серьёзно? Оза мерахт намерам. Оза менам ҷавоб Нешнасад, нависондум ака. Номро мара бинависам инҷа, махонам номро бинависам инҷа закрепить кунам. Нешнасанд яка яка. Нешнасанд яка. Подписчикам мумкин бишнасанд, таба бигам. Хирасия набгӯ хай муборака. Хида. أول مرة خرجت من طاجكستان جئت الإمارات. زبان روسی باغچه نمی‌فهمم. زبان روسی باغچه نمی‌فهمم. نمی‌فهمم. چرا نمی‌فهمم؟ من رنگش رو ندارم. تاجیکی گپ می‌زنی. اکا ربی چی میگه؟ میگه زبان روسی رنگ تاجیکی گپ می‌زنه. رنگ تاجیکی نه، رنگ کتابی. او بچه که ازبک بره باشه. کدومش؟ او بچه اوماکو کلام کسری بود. یه زبان نمی‌دونستم. медонӣ чӣ кор карда пеши Сафимоле ку бари Сафимолда че ку бари Сафимолда стоянка мошино онҷо мошин хаси якай уш мондем баромадем ду як 20 метр кади якай гиё рафта я мошино дунуш клич мондагия ҳам мошини ҳай кида газ зада ҳаму ва мошини кия намедонам ай кия мошин игу мегирам салон мегирам онҷо меоям мебарам маҳкам мекунам. Меге майке меге намедонам, меге мебарам маҳкам мекунам, меге ҳеҷ кор намекунам. Дина куҷо шида? Бираф ака. Карола се ҳаста Мансур бародарҷон, ина номро закрепить кардам. Ина номро закрепить кардагия 16 16 ку WhatsApp да бинависен меовам. Кемри се СК меовам бародари азиз, СК барои ки СК дора. Простойшам ҳаста. Ҳар хеле бародарҷон, ҳар хеле меомам. Ҳеҷ ози ман пешакӣ чӣ гуфта намедонам, ба хотире ки инҷа мошина ҳастанд, мерехад соҳибаву маслиҳат мекунӣ. Мисол мошина $10,000 ӯ ҳам сразу мегата. Баъд ранги ҳам тоҷикӣ говсавдо мекунӣ, баъд чанд сум мешавад арзон, баъд мисол 10та гуфту 5таш мегӯ, баъд 5та, баъд ӯ мега 9та, ту мегӯ не 6та. Агар мувозири Тоҷикистон рафтагӣ? Кима? Не, рости. Савдо ҳамин як се шо бурдам Тоҷикистон, багира гов бурдагиён. Даст намекунам вақт агар. Не хеле савдо мекунам. Бор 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 бачаем даста канди мега э бил хани нешава. Вақт як як чиз савдо мекунам. Барои кортон тия. Раҳмат бародар, шумо барои кор бародар. Чӣ ки бародари азиз, дар WhatsApp нависен, любой мақсад ки хеле ради интересный, ради интерес бошед, ҳамин любой видео ма тамошо кунед, ссылкаи Telegram, Telegram дар бурен ҳама рӯза видео мошинаро мепартом, нархи навошо тамошо мекунед, агар просто барои интересовать бугӯед. Ну, пул тайёр боша, конкретный вақти марам наги, вақти хитам наги бародар, чӣ ки ана чӣ ном дорад. Ҳамҷа баро тамошо кунед. Сум тайёра конкретный мошин харид, иншоалло ки мошин та меоем. Хеле бигӯ ака. Наомада кардӣ. Эй, вақта имрӯз пага мега визаи ман имрӯз пага буд мешава бо 26 да. Шом имрӯз агар пага нами А, 26 ака ду моҳа виза буд. Ду моҳа буд чӣ? Рӯз чӣ хел мезгирад аиҷа ака чӣ намекунӣ? Ҷамъ хела. Иҷа рӯз беҳад тез мегзарад. Системаш ҳам хеле. Вақта Россия да 5 сол чӣ хеле гузашт хит накардам ака. Стеки рӯз. Ин Тоҷикистон да безе мегзарад рӯз. Дер мегзарад ана. Инҷа кор қатин ху мерам хиас авил мерам соат 12 як яби чӣ бо меоям мегӯ брат бега. Чӣ борда хандани? Хнака я? Ози чо дай ҳози Дубай даем бача, чо Дубай даем ку мошина ми савдои мошин даем. Не муштариёта на? Пеш хела буда фир накардам, прямой эфир мекунем. 85 000 дорам. 85 000 дорам. Мало боше мегӯ ришмоне. Мегӯ мало боше ришмон. Результат чӣ ба ака результат беҳтар результат ака интернет ҳама ҳама бизнесу ҳам хела. Ҳамира ака чиёра бор бор дӯст худ намерои намекунӣ мо мекунӣ. Не масалан агар хеле заказ кунам рӯи кунӣ мешавам. Дона дона мешавад хеле бисёр намекунӣ. Ягон дона ягон дона мешавад. Ой, бисёр ака. Тоҷикистон префер баъзе бухӯе ки Кепоки. Стоиш. Чӣ мегӯянд? Дӯст доштани хачадоро помисо? Супориши мешавад. Ака мошини хундаи Солярис чанд сума? Бародарои азиз номер ям истага, инам ҷо поёнам номера. Ё боло мебара номера. Иҷа чӣ гапе ку мо ҳам бифаҳмем? Один. Одина бародарои азиз нашуд ки мошин кадоме ки мошин хар боша марҳамат. Бародаро WhatsApp да конкретный агар харида бошем WhatsApp да кадоме Telegram да будроин ҳама рӯза ман нархҳоша видео мегирам, сурат мегирам, нарх хатта Telegram ҳама рӯза мепартом. Ҳама рӯза минимум қариб 10-15 мошин ай хундаи Саната, хундаи гуфтни бародари Солярис, хундаи Kia Optima, Mercedes, Lexus, Range Rover, ҳама намуди мошина мепартом. Ҳама рӯза харидоро сад боша будурин дар WhatsApp. Салом алейкум раҳматуллоҳ. Бародар хуби тен саломатӣ. Алҳамдулиллоҳ акаҷон худ сози хуби саломатӣ хубе хориҷон кору хуб зур гуфтаю гапо. Хайр хори ганда бемеҳр шидагӣ. Чота охири вақту бемеҳри бад яка на як бор занг мезанем дига на як гур ё ки мо занг намезанем ака. Як як даму ғарибӣ бидем медидем то. Эй Аллоҳи меҳрубон. Ку баъд дар WhatsApp-ум навис ки гумат кардем. Яд нест ака, ӯ WhatsApp-и Россиям кор намекунад ака дига аму далил чид дига он номрои Россия дар Русия Тоҷикистон буд химон дар Дубаем дига хориҷон чӣ нашид дига бастанавис карда нашид баъд номрои Тоҷикистон ёзе инами номро ман хеле иншоалло менависам хор ҳаст номро. Аслан чӣ намуд мошине ки дар кор айтона мақсад арзон метавонед ки шумо аиҷа бигиред. Навиштам як WhatsApp да кор накард. Ҳо хориҷон WhatsApp кор намекунам. Хеле одам дар ҳамин видео навишта, тай видео да хеле хеле одам менависта. Ака менависем ҷавоб намети, ака менависем ҷавоб намети WhatsApp да. WhatsApp ака чӣ шид? Ягон одамам наёфтам дар Москва ки барава восстановить кунам. Бу бинавис иншоаллоҳ. Хуб, хориҷон, ягон хизмат боша, иншоаллоҳ мо ҳамин ҷо даем. Лекин ягон мошин нагириб хори охай Дубай. Аллоҳ аз ҳаматон розӣ бошад, бародарои азиз. Биҷиқед ҳамин рӯи экран бизанед лайк, ҳамон лайк я 50-100 та шавад, пешравӣ мешавад. Бу ҳаст ягон бародарое ки мошин мехаранд. Мақсад бародарои азиз ана чӣ ном дорад? Чанд қа метавонед ҳаракат кунед бародарои азиз, худо пешравӣ кунед. Ин чиз худо токая дар дуруни стройкаи Россия мепурсад мардуми тоҷик. Токая о как раз ҳамин масъала қатиб мегум. Гап нест хориҷон, иншоалло ватсап буда менависам. Худо хоҳад иншоалло баъди эфир менависам такаҷон. Баъди эфир иншоалло менависам 16-16 нависам, акад ай хидмат. Мақсад бародарои азиз як чи мегӯм ки ҳаракат кунем, ҳаракат кунем, пешравӣ кунем. Токаи мо дар дуруни стройка, токаи мо дар Россия грузчик, токаи мо дар Россия азоб мекашем. Lexus GX 470 лозим. Тамом хориҷон, дар WhatsApp менависам ҳамон шеърҳое ки меёбем хори. Lexus-ҳо любой намудаш ҳаст, любой намудаш ҳаст Lexus-ҳо. Ба хотир бародарои азиз ҳаракат кунед. Кадоми сум дорӣ биё бародарҷон, қатид ҳамкорӣ мекунем. Мақсад пулта оборот метиҳем. Мисол агар 20 000 доллар дорӣ, 30 000 доллар дорӣ, 40 000 доллар, 50 000 доллар дорӣ, метавонӣ ки мошин биёем, мошин ҳамҷа бизнес. Тоҷикистон дар кор нест, ҳамин дуруни Дубайда мехарӣ мефурӯшӣ, мехарӣ мефурӯшӣ, беҳад суми хуб кор мекунӣ. Ҳамин дуруни Дубайда бародарҷон пулта оборот метиҳӣ. Яке пули калон бошад, 50, 60, 70 ҳазор доллар дошта бошӣ, беҳад бизнеси хуб дар инҷа метавонӣ карда. Метавонӣ ки ҳамон пула дар муддати як сол ту метавонӣ, мисол агар 50 ҳазор доллар дорӣ, ту метавонӣ дар байни як сол метавонӣ ҳамроҳ ки ту дар 100 ҳазор доллар дорӣ, 200 ҳазор доллар кунӣ. Хуб, иншоаллоҳ иҷдод мекунам, бародарам, эҳтиёт кун. Хориҷон гап нест, иншоаллоҳ хори. Гап нест хориҷон. Якним моҳ шидак омада буда мошин гирифтак якҷо як таҷурам. Ай Дубай мошин гирифта буд бача бача. Ба худо мошинаш беҳтарин, ама ки ҷои таърифиш нест, мошинои тозаи свежие. Мақсад ман мошинбозори Тоҷикистон тамошо мекунам, намегӯям, намекунам. Любой ҳамин мошинбозори Тоҷикистон хуби капот ҳои ки занг задагия. Масла ҷазира, любой ча бародарои азиз, любой ча. Ҳамин 90% ҳои ки занг задагия. Масла хӯрдагия. Ҳамин ё ки сартан таҳка тай мошин нигоҳ кун, пӯсидагӣ бисёр дорад, ҷазира. Иҷа мошинаш бовар кун, ҳамин хел сартай хам мекунӣ, раҳу мекунӣ, тоза ҳар. Ҷазира надора, хеле зангзадагӣ надора ранги Тоҷикистон. Хеле намедонам, ё ки иҷа дар ҷои ободӣ мегарда, ё ки мошина нигоҳ мекунанд. Намедонам бародарои азиз. Яки мошинаш свежия. Баъд ҳар касам мисол мошини ҳамҷарам бихар, биги бар, биги бар, агар ҳам ранги девона, ка ҳамон дар байни се моҳ мепурса, занг мезана, гуфта ё капо мошина нигоҳ мекунӣ, хушрӯ. Мо 2014 буд, чун намедонам, ё 15, 14 буд фикрам, 15 ё 14, 14 буд. То 2018 ра бигем мошин харидагӣ будем. Opel Astra 2001 буд. Бовар кун, беҳтарин мошин буд, бензин буд, газ надошт. Худо мошин чанд чӣ хел буд, ҳамон исту 4-5 сол буд. Ба ҳамин хотир бародарои азиз мошинам гирифтем, хушрӯ нигоҳ кунем. Хай, Аллоҳи меҳрубон ҳаматон нигаҳбон бошад бародаро. Лайк монед, подписаться кунед, фикр ақида кунед, чӣ намуд мошин дар кораатон бародарои азиз, дар комментари бинависед ё ки дар чӣ бинависед. Ҳамтари мошина боз съёмкатон мекунам, роитон мекунам. Аллоҳ аз ҳаматон розӣ бошад бародарои азиз. Мақсад ягон савол бошад, ҳамин номер бинависед. Аллоҳ худо надгоратон.